ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Domti J. айни замон дар Қараболо шаҳраки шифобахш қарор дорем. аз ин тараф роҳ ба сӯи марказ мешавад, Кохи Наврӯз ва Ҳаят Реҷенси Душанбе, ва аз ин тараф худи Қараболо эстакада ҳукумати ноҳияи Сино. дар ин ҷо фудхаус ва дар ин ҷо бошад супермаркети Ёвар. хонаи имрӯзамон дар ман ҳамин бино ҷойгир аст, дар сеи мошинаш. бисёри бад гап намезанем, рафтем. аз ин тараф мо омадем. худи бинои имрӯзамон бениҳоят як бинои зебо ва дар ин ҷо дари подъезд. дари подъезд дамафон дорад ва худи бино ду талиб дорад. хонаи имрӯзамон дар сеи мошинаш ҷойгир аст. худи бино аз 13 мошина иборат мебошад. мана ҳамин лестничная площадка ва хонаи имрӯзамон мана ҳамин хона мебошад, як дари зебо дорад. се хонага мебошад аз рӯи ҳуҷҷат бо масоҳати 105 метри квадратӣ, лекин ду таи дигар терраса дорад. якум терраса 100 метри квадратӣ мебошад, дуюм терраса 35 метри квадратӣ, водопад дорад, чӯпри полам дорад. шурӯъ мекунем. ҳуҷҷатхона, ҳамом, ҳуҷраи кӯдакона, зал яъне меҳмонхона, ҳуҷраи хоб ва дар ин ҷо ошхона. ва чӣ хеле ки гуфтем тамошобинони гиромӣ, хона водопад дорад. манаҳа як водопади зебо мебошад. овози шаршараи об дар хона ҳаст агар дагирон намеша. шурӯъ мекунем аз ҳуҷҷатхона. навор мона ҳатман то охира тамошо кунед. баъди сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. якум ҳуҷраи истиқоматӣ яъне ҳуҷраи кӯдакона мебошад. тамошобинони гиромӣ, хона бо тамоми чизу чораш фурӯхта мешавад. чизеро ки дар навор мебинед ҳамаашон меистанд. кондитсионер, телевизор, ҳама телевизорҳо смарт тв яъне андроид тв мебошанд. ҳамаашон меистанд дӯстони азиз. ва таъмири хонаам чӣ хеле ки мебинед, бениҳоят як таъмири замонавӣ, таъмири хуб аст. ин ҷо меҳмонхона. хона ба ғайр аз ду терраса боз як кладовкаи 7 квадрата дар подъезд дорад ва дар он ҷо дари террасаи 100 квадрата. бино аз 13 ошона иборат буда, хонаи имрӯзамон дар сеи мошинаш ҷойгир аст. техпаспорт яъне шиносномаи техникӣ дорад. бино таваққуфгоҳи зеризаминӣ ва охранаам яъне позбон ҳам дорад дӯстони азиз. як бинои зебо, бинои хуб, бинои замонавӣ мебошад. мана ҳамин якум терраса мебошад. аз ин тараф раҳи калон аст, 100 метри квадратӣ мебошад. хона боз дуюм террасаам дорад, вай 35 метри квадратӣ. ва инҷо сеюм ҳуҷраи истиқоматӣ, ҳуҷраи хоб яъне спальня мебошад. ҳамаи техникаву мебелҳое ки дар хона мебинед, ҳамаашон меистанд ва ҳамаашон мебелҳои қимат ва босифат мебошанд. ва инҷо ошхона яъне кухня. нархи хона бошад $130,000. сомонӣ ва рубл дар рӯи экран. рақамҳои соҳиби хонаам дар рӯи экран. ватсап доранд. аз номи канали Domti J барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. нархи хона боз савдо мешавад. ва дар он ҷо дӯстони азиз, дуюм терраса, террасаи 35 квадрата мебошад. фишори об баланд аст. бо барқ ва об умуман мушкилӣ нест. марҳамат тамошобинони гиромӣ, дуюм терраса. хона дута терраса дорад. якумаш 100 метри квадратӣ, дуюмгиш 35 метри квадратӣ. плошади худи хона бошад 105 метри квадратӣ. дар умум 240 метри квадратӣ мешавад. бениҳоят як масоҳати калон аст. аз номи канали Domti J барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. марҳамат дӯстони азиз. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо карден. барои реклама ба рақамҳои 907 1455 15 танҳо дар ватсап биёед ки мо муроҷиат кунед. то боздид, барори кор. худо нигаҳбон.